ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дам чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар ватсапи экранмуда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, ҳастед Daewoo Nexi бо нархи бениҳоят арзон срочно фурӯши светои сафед нархи арзон. Ҳастед Toyota Corolla 1 японка светои сафед ва сайстани зур. Вазн 2106 ҳастед бо нархи арзон. Lada Priora ҳастед, Opel Sedan танировкадор бо нархи арзон. Toyota Camry 2 бо нархи арзон срочно. Hyundai Avanta светои сафед бо нархи арзон срочно. Mercedes-ҳои сечка бионӣ бо нархи арзон срочно. Opel Caravan ҳастед бо нархи арзон срочно. Ва ҳастед Opel Vectra A бо нархи арзон срочно. Ва ҳастед Toyota Mark II бо нархи арзон срочно. ҳастед Opel Astra G дар коди висидан бо нархи арзон срочно. Ва курси имза 128 сомона 70 доллар ҳастад ки маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастед бо адронки светои сафед японка беҳтарин ҳолат срочно. Соли паришаш 2005 сол ҳастед ки сӯзишвориш газ, бензина, гази Евро 4 дорад. Объем мотори 1.5 литра, коробка автомата, ҳолати мошин ба адрон беҳтарин. Мошин идеални сарсияни. Дӯстони азиз, мошин 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка кардаги аст, яъне ки 11 моҳи дига мондаги, ҳамин айкадагишон 1 моҳ гузаштаги аст, уже 11 моҳи дига тақрибан срок доранд. Утилизатсияам кардаги аст, кондитсионерам дорад кор мекунад. Хоб 4 та электропакет чихолакҳои фасон салон тозак, дискакҳои аз худаш. Мошинча идеали сарсияни мега бо бин аз пеш мошина бинем. Нархи мошина мега 70 та мега бо муомилаи хуб меган мекунем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. Ҳарда рақамошо кор мекунад, рақамошо дастон аз WhatsApp дорад. Ҳарда рақамҳои Тоҷикистон. Нархи мошина 70 та бо муомила дорад. 2005 сол мошин Toyota Corolla японка дӯстони азиз, мошинча чоткаи бадай. Танировка 1 сола, ҳуҷҷат 1 сола дӯстони утилизатсия кардагӣ. Маромад шахсоне ки мехаред занг занед, дигар маълумоти пурра аниқша аз ҳамин рақамҳо гирем. Ва ногуфта намонад шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳед ки реклама кардам, маромад сурат маълумотро дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, Imo, Telegram пайваста чизе барои фурӯшӣ ҳастед рӯй кунед, мо рекламада мемонем. Мегзарем ба дим мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон, Hyundai Avanta. Соли паришаш 2008 сол ҳастед ки сӯзишвориш бензина, мотори 1.8 литра, коробка дӯстони азиз механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия мега кардагӣ, кондитсионер, электропакет ва светои сафед. Мошина сайсенеша бо рафтахтон аз пеш бинен. Нархи мошина мега 63000 мегем бо муомилаи хуб бу мешавад дӯстони азиз срочно то қасуми хулӣ. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 63000 сомона дӯстони азиз, мошин механикаи ҳуҷҷат утул кардаги аст, дискакҳои худаш балоншам созай. Хоб шахсоне ки мехаред фақат харидори конкретна дар рақамошон дар поини видео аст, тисел ва рақамҳои WhatsAppшон занг занед, маълумотҳои пурраша аз соҳибшон гиред. ҳамин қадр маълумот маромад дигар чахтон пурсида гирем. дӯстони азиз, шахсоне ки мисол дар навори мо агар мошини маъқуле ки тамошо кардем наёфтен, агар дар комментария мо нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор ҳастед, нависед маркаи мошина то чанд сомона аз куҷо бошад, мо дар видеои оянда аз фурӯшоҳандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. фақат лайк аз ин навора подписааш кунед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон, Opel Astra F дар кузифи седан светои бутулка. Соли паришаш 1995 ҳастед ки сӯзишвориш газ, бензина, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош мега то охири сола мегад, ҳам танировка, ҳам ҳуҷҷат мега то охири сола мегад. мақсад ки дорад ҳам ҳуҷҷат, ҳам танировка то охири сол ва утулшам кардагӣ. дӯстони азиз, мошин мегад срочно фурӯшӣ ҳастед, чашкош мегад варид надорад. нархи мошин 32000 сомон ҳастед, боз муомила мешавад ва қарор дорад дар шаҳри Бухтарда. танировкаш хайрамадан 50% дӯстони азиз, 32000 сомон ҳастед, муомила дорад. 95 сол Opel Sedan.
ина рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем марҳамат дӯстони азиз занг занем срочно мега тоқа суми хӯля дӯстони азиз чашмош мега варид надора марҳамат дига маълумота гирем ва лайка фаромош накунед занем. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi ҳастаи боадронн ки бо нархи арзон срочно светои сафед Daewoo Nexi соли 1694 ҳастае ки суифориш газ бензина мотораш 1.5 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони азиз мошин мега соз аст срочно мега пул дар кора мега нархи ахир шае. Хоб дӯстони азиз мошин мега утилизатсия кардагӣ ҳаст мотор мега соз коробка соз балон мега 80%. Нархи мошин 6000 сомон аст. Нархи ахирша дига арзон намешавад. Мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. Хоб ин ҳами рақамҳо мегафони ҳисобшон ин рақамҳо ҳам кор мекунад ҳам дар рақамҳошон ватсап дорад ватсапшам 24 соат кор мекунад. Коробка мотор ва балон 80% мошин соза мегӯяд хай кам-кам хеле сарраф меёбад на ки нархшда арзан дискакои престижи мақсади хеле шапалок паук. Чӣ хеле гуфтум нархи мошин 6000 сомон аст. Нархи ахирша мошин дар ноҳияи Ёвон рақамҳошон аст. Барама шахсоне ки мехарем мошинча тайёр ва занг занем маълумота гирем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Astra G дар кузифи хетчбек срочно. Соли 1699 ҳастае ки суифориш газ бензина мотори 6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб дӯстони азиз мошин мега 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардагӣ 4 балон мега нав астае 4 электропакет дӯстони азиз дига маълумоти пурра худтон мегиред. 7 моҳ ҳуҷҷат утил кардагӣ аст балон нав трезаҳои электропакет инам хеле свет хай мошин соза мега бухай рафта аз пеш бинед. Нархи мошина мега 38500 мегем камтар муомила мешавад. Мошина ин ҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда 38500 камтар муомила мешавад. хоб мошин хай дар шав сурат гирифтагӣ аст мошина рафта аз пеш бинем. ин рақамҳои дастишо рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем мошин тоқа суми хӯлаи алиш намешавад марҳамат. ва шахсоне ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорем хона замин квартира ягон техникаон компания ягон маҳсулот чизе ки боша барои реклама кардан барои фурӯши маҳсулоти хонаи замина мошин дар рақамҳои болода 20 реклама мекунем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Toyota Mark D срочно бо нархи арзон срочно дӯстон аз яке илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед чунки мегӯяд коргаре фақат харидоро. Соли 2006 мошин 1994 ҳастае ки суифориш газ бензина объём мотораш 2 литра коробкаш механик автомата дӯстони азиз мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Главни мошин мегӯяд коробка 100%, мотор соз ходовой 80%, утул кардагӣ документам мега дорад. Мошин мегӯяд транзит яъне ки ай учёт бурвардагӣ дӯстони азиз транзит. хоб 4 балон мегӯяд нав аст. Мошин хай соза. Нархи мошина мега 19500 мегем камтар мегӯяд муомила мекунем. Мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Чӣ хеле гуфтум илтимос мега фақат харидори аниқ чунки мегӯяд коргарем кор мекунем илтимос мега беҳуда норад накунем фақат харидор марҳамат метавонем занг занем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Vectra A. Соли 1695 ҳастае ки суифориш газ бензина мотори 6 литра коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошинча мегӯяд нахаду ҳуҷҷат мега дорад утул кардагӣ ҳастае мотор мега соз коробка соз. хоб дӯстони азиз хай ду парогаш қатъи чашкои ақиб мегӯяд кор дора мегӯяд камтарак мақсад ки хай сарафи наву чизо бухайхтон аниқ мекунен ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 16200 сомон. ҳамихел нархша соҳибош ҳамихел пешкаш кардаги яъне ки 16000 сомону бо 200 сомонга обшива мехел 16200 нархша монди хай мега 16 мемонад ки 16500 мешиду ҳамихел соҳибшон гуфтанд ки ҳамихел реклама кунем. рақамҳои билани соҳибшон марҳамат дига маълумотша худтон гирем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи караван. Соли 1696 суифориш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошинча мегӯяд соза мегӯяд гаштесае. хоб дӯстони азиз мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад утилизатсия мегӯяд кардагӣ. хоб срочно мегӯяд Россия мерам мега ба худи мошина мегӯяд мефурӯшем барои Россия рафтан пури билети сӯсуам ин расходо.
нархи мошина мега 19000 сомон мондиян бо арзон мега мекунем камтар дига бисёр ненеки камтарак ва мошинани ҳол қарор дорад дар шаҳри бухтар Opel Caravan 19000 96 сол барои Россия рафтан мегад пул дар кора мегад мефурӯшем. дӯстони азиз бисёр арзон ҳам мешавад мега илтимос барои ҳамин ба хотир гирем мега соҳибшом камтар арзон мекунем мега ин мошин тоқа суми холе алиш намешавад. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед хоҳиш ки лайка занед фаромӯш накунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class C-ка объёмни кадагӣ соли 2016-96 дӯстони азиз сӯзишвориш газ бензин аст моторош 2 литре коробкаш автомата мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз танировкаш мега то охири сола мега дорад дӯстона танировка дора ҳо техпас мега дӯстони азиз то моҳи ноябр аст 4 та балон мега 90% кондиционер дорад кор мекунад дискакои фасо рамашка ин мошина дӯстон ки объёмни кадаги ки худаш объёмни нархи мошин 53000 сомон аст боз муомилаи хуб дорад мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе танировка ҳуҷҷат балон нав кондиционераш кор мекунад дискакои рамашка мошинша свечам дар хес сурат қадду қуввати мошин бениҳоят зурӣ бадай 53 та мегам бо муомила дорад шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед дига маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшии навбатӣ аст ВАЗ 2106 срочна фурӯшӣ бо нархи арзон соли 2016-19 сӯзишвориш бензини холӣ мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин солш кӯране ки созай неки документашон буштаги нархи мошин 7000 сомон аст бо арзон муомилаи хуб дорад 7000 сомон савдо муомила дорад мошина ин ҳол қарор дорад дар шаҳри Истаравшан тарафи хуҷандтон азиз рақамошон аст Вавилон. шахсоне ки мехарин ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан дар рақамҳои поёмда марҳамат занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ Toyota Aurion да дӯстони азиз ки ранги Toyota Camry 2 аст яъне ки фарқат хона мекунад Toyota Aurion ҳам хеле ном дошта соли 2006-2008 сол аст ки сӯзишвориш бензини холия мотор 3.5 литр коробка автомата ҳолати мошин бадрум беҳтарина мошин мегад танировка ҳуҷҷат дорад бо бештари маълумотатон азиз тон мегирем нархи мошина мегад 73000 мекунем бо муомилаи хуб мегад мекунем мошини ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз Toyota Aurion ҳам хеле ном дошта ина рақамҳои поёмда рақамҳои WhatsApp-шон рақамҳои дастишон марҳамат дига маълумотша гирем. дӯстони азиз бозам мегӯем шахсоне ки дар навори мо агар мошини маҳқулитон ё ки маркаи мошине ки дар кора ба шумо наёфта бошен нависед дар комментария ки чӣ маркаи мошин дар кора барои шумо то чанд сомон аз куҷо бошад мо да бисёр мекунем мо аз ҳамон харидоро ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем шумо лайк занед ва дар комментария ҳамон мошинатона нависед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ВАЗ Priora соли 2006-2011 сол аст ки сӯзишвориш бензини холия моторош 2.7 литр коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега ҳуҷҷат утилизатсия кардаги аст 4 та балон мега пачка салонша мега тоза бензини холия дӯстони азиз нархи мошин 24800 бо муомилаи хуб нархша ҳам хеле соҳибош худашон мондиян 24800 мошин дар шаҳри душанбе рақамошон аст мегафон шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем. дӯстон азиз касе ки мошин замин хонада хоҳад ки реклама дар рақамҳои WhatsApp рӯйкунӣ реклама мекунем ин буд давори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигоҳбони ҳамаи